салом алейкум бародари азиз, бачаҳо чӣ хелен, сӯзакин, хубакин, апои муҳтарама, ҳам зан, ҳам мард, бародарое ки оилаотон қатъиен, хоҳарое ки қатъи шавҳаротон, гӯшои шавҳаротон биқапен, ҳиҷома биёен бепул, бепул. Бародари азиз, мақсад бепул яъне ки массаж мекунанд. утоқи дигаришда ҳамчуноне ки хоҳар ҳастанд, массаж мекунанд барои хоҳаро, барои бародаро ҳастанд, и бародармон, яъне ки ҳамин чиз ройгон аст бародари азиз. Фақат ҳамин банкаша ё ки бихар қатъит биги биё, ё ки биё ҳаминҷа бигираш. Барое ки нагин ки ҳамеша нагуфтем иш аз ҳисоби худи ҳамон инсон мешавад. Баъдан бародари азиз, мо қарор дорем ҳозир дар ҳиҷомаи шифо фармо бародарҷоно, ҳамчуноне ки бародаро омагиянд дагиян ина тағам наҷа тағач хели сӯзёхе ина тағам дар дурун шиштагия бочкада тағач хели ништиягиохе деунаша харивада бигардумте шеринари фархора бародарое ки ай фархор тамошо доден марҳамат биёен ина дуруни бочкада чанд қашид нек бахду бақувват хела шиштагӣ худат хела шиштагия бародари азиз ҳазрат ягон сухан гуфтани дорӣ ина бародаро чӣ хеле ки хитун дидаасте ҳиҷомаи бепула иншааллоҳ беташвиш омадан бигирем. Шунидан кай бувад монанди дидан. Бихезен биёен бибинен. Дорувота тавсия бите, ишон бите. Бародарам ишон бите, хишру ҳамара уҷа пок за подробна устоли массажа ишон бите. аввалин дараҷа меояд дар инҷа массажи электронӣ мекунем, баъд дарчиш даву друн мегзара ручное ҳиҷомаш. инҷа баъд бародаро дору барои баровардани риш, барои манъ кардани рехтани мӯи сари риш, барои касалҳои пӯст, барои псориазм, барои сафедшавии пӯст, барои простатит, дигар чизо ҳаста. инҷа барои ҳамаи намуди касал. баъд духиҳое ҳастанд ки ай 3 то 5 рӯза бушу либос дамемонанд. Бародаро падаркҳо барои падару модарон ҳастанд. инҷа ҷойнамози электрони ҳам ҳаст. ин айҷа бародаро рӯғани сиёҳдунара тозаша меҷафем дар пеши чишм ту мегирем метем ту.